Ассалому алейкум ба ҳама нафарҳое ки видеоро тамошо доред, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар карда билет мехарен. Бо шеноматон аэропорти Внуковада қарор дорем. Хостем ай вазъияти нарх навои билет шуморо хабардор кунем. Чӣ хеле ки пеш видеоро тамошо мекардем, билетҳо арзон буд, ҳозир ун нархҳо нест. Шумо да бирасонем, барое ки бисёриҳо телефон мекунен, мегӯянд ки дар билетҳо арзон буд, як бора қимат шид. Бале бародарон, ҳамаи ҷода қимат шидаги, яъни толка мода аэропортҳо дам, метрода авиакассаҳои будаги, ҳамаи ҷода билетҳо қимат шидаги. Бисёриҳо мепурсанд ки ай кадом сабаб. ҳар усоларо агар ба исола мисол нигоҳ кунем, ҳар соле ки наздики ид шава, билет қимат мешава, барое ки одам бисёр мерава. Чанд қадр ки одам бисёр рава, ҳамон қадар билетҳо қимат мешава ва ай ӯ тараф омаданам каникул шид, бигем 3 моҳа 4 моҳа кор меоянд, билетҳо ай ҳар ду тараф қимат шидаги. Мисол нархҳое ки пеш буд 3,5 4 5 6 ҳазор, ун нархҳо нест. Озӣ ва нарх навора шумо да мерасонум. Москва душанбе аз 9,000 рубл то 16,500 ки ҳамаи авиакомпанияҳоро дар назар дорем. Somon Air, Ютер, Урал. Москва клуб аз 8,500 то 9,800 рубл. Ҳамин рейсҳо да ҳастанд одамҳое ки мо пеш 4 5 6 ҳазор да гирифта будем, барое ки барвақт гирифта буданд. Москва Хуҷанд аз 11,000 рубл то 15,600. Бисёриҳо мегӯянд ки чӣ ба Хуҷанд қиматай, сабабе ки Ӯзбекистон ҳамаи шаҳрҳош қиматай. Бисёри ӯзбекҳо Хуҷанд хати рафта истанд ва Москва Бохтар аз 8,200 то 12,200 ки и Бохтар ҳам функсияҳои бебагаж дора, ҳам функсияҳои багаж хати ки арзоншам бебагаж бигем аз 8,200 рублай. Ва обратно ай Тоҷикистон омадан душанбе Москва аз 19,500 рубл то 25,000 рубл. Клуб Москва аз 19,500 рубл то 22,000 рубл. Хуҷанд Москва аз 22,000 рубл аз 20,000 рубл то 22,000 рубл ва Бохтар Москва аз 18,500 рубл то 26,000 рубл. ва бисёриҳо савол метиҳанд ки ай тараф рафтан кадом компанияҳо да тест дар кор нестай. бисёри видео монда гуфтагем, баъзеҳо намебинанд. Somon Air, Урал, Ютер, ай кадом шаҳри Россия боша, рафтанда наспоре намепурса. Авиакомпанияе ки Шермет ва Бохтар фақат ай Шерметова парвоз мекуна, ида тест дар корай ва Эсеоне ки Хуҷанд парвоз мекуна, иждам тест дар корай. Нафарҳое ки меган кредит дорем мегардонанд, ай сабаб ягон каса гардондагӣ нестанд ва бо саволҳо мешава. Мисол мепурсен барои багаж, барои кӯдак да чанд процент мегира ва барои документи дигаву дигааш билет, ҳамаш номромонам ҷадай аҳамият метавем прямои зангзанӣ да бисёр успед намекунем, вале дар WhatsApp сообщениятонам моне, иншаллоҳ худмон занг мезанем. Боқӣ паноҳи Аллоҳ, сарбаланди хонаобод бошен. Лайка ётон набуроре, гап нест.